мақомоти тоҷик масири воридоти шакар ба Тоҷикистонро аз Русия ва Украина, ки аз таъминкунандаҳои асосии шакар дониста мешуданд, ба Покистону Ҳинд иваз карданд. баъди ҳодисаҳои Украина мо асосан шакарро аз Ҳинду Покистон ворид мекунем. Мо ҳоло асосан бо ин ду кишвар доду гирифт дорем. ба қавли мақомдорон ҳоло воридоти шакар ба кишвар афзудааст. Абдулваҳоб Акрамзод, як масъули кумитаи бехатарии озуқаворӣ, мегӯяд, дар қиёс ба соли гузашта воридоти ин маҳсулот ҳудуди 3 тонна боло рафтааст. мақомот итминон медиҳанд, ки шакар дар анборҳои кишвар ба таври кофӣ захира шудааст. Икром Қурбонов, коршиноси соҳа, мегӯяд, воридоти шакар аз Ҳинду Покистон бо хатарҳои амниятӣ рӯбарӯ аст, зеро Тоҷикистон бо ин ду кишвар роҳи оҳан надорад ва миқдори зиёди шакарро бояд ба воситаи Афғонистон ворид кард. البته خطرناک لیکن دیگر راه نیست کو سمالات که دوای فرود و قیمت نفروز دیگر لازمش نیست همینجور افغانستان اخو هیچ وقت مدارد همه باید بار میکنه دو پمان بمیزن زو باید گرفتن جو میکشوز تمام این نباید و هجوم کردن چیکار نشته کن. мақомот аз афзоиши воридоти шакар дар ҳоле суҳбат мекунанд, ки сокинон аз гаронии он шиква доранд. нархи ин нави маҳсулот соли гузашта 6 сомонӣ буд ва ҳоло 2 маротиб боло рафтааст. шакар дар баробари орд ва равған дар Тоҷикистон аз маводи ниёзи аввал ба ҳисоб меравад. Нигораи Фазлиддин Искандари Фирӯз, Озодии Душанбе.